масъалаи трудовой договор, уведомление ва патентаи илтимос то охира гӯш кунӣ ва ба дигаро бирасонӣ. Акам як комментария лайка бинависӣ ва бизанӣ ки то дигаро ба як шумо доре созан дигаро надора. Ба он хотир баво ба хотири худо ба хотири тоҷик будан бирасанд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. қарор дорем дар ин телефон шумо қади суҳбат дорем дӯстони азиз ҳамроҳи акай Муслимҷон ки ман худам лично мешиносам тӯли чанд сол хато накунам. хуб чӣ гуфтанем таъриф бисёрш накунем як шеронал. масъалаи трудовой договор, масъалаи патент, уведомление ҳама ҳамин акай Муслимҷон дар ҳамин рақамҳои экран занг мезанӣ, илтимос дар WhatsApp, Telegram ва телефони промоиш кор намекунад. Ин бародар аввал ахириш парвардигор боз мегум гаранти қатъияи занг бизанӣ қатъиш суҳбат кунӣ. масъалаи агар ҳамин бихоҳӣ дар қайд бимонӣ, патент дорӣ намедонӣ ҷои официална ки аст, ҳамин мардакай. хуб акай Муслимҷон камтар савол метем. як борга ассалому алайкум. чӣ ҳунаро ай дасти меоянд бародаро, чӣ ҳунаро қади ба ту муроҷиат кунанд? гап зан. Хуб, масъалаи трудовой договор қатъи уведомленияш и проверка патенти аннулиршудаги и проверка бародарое ки депортация шудагиянд, видварени шудагиянд ё ки запрет мондагиянд, шон намедонам то кадом сол ва моҳ точно шавад ё ки судеб медоранд ё ин ки штраф доранд, ҳамаша мо проверка мекунем. И платне проверка мекунем. Бародарое ки мода муроҷиат мекунанд масъалаи трудовой договор дорад. ҳозир ҳам як баҳси мақсад сахт рафтеса масъалаи трудовой договор. Ман намегӯям ки ман инай хеле мекунам, дигарои хеле мекунам. ҳама вақташа проверка дорад. зиёда ай чанд организация ки бисёр мардума фиреб кардан, трудовой договор кардан, ну ай база гирифтан патентҳои одамо анализ шуд. ҳамин хато накунем. ҳамин рӯз жуда мада мумкин 50 то 100 нафара фақат менависанд ки ака патент анализ шуд. ба ҳамин хотир ман намегӯям ки ин намада кунем, ҷора ёфта бикунем. одамои боварӣ, одамое ки чанд сол шуд ҳамин кора бурдастиянд, ба хотири аллоҳ мегӯям ин нав ки барои сиёҳкунӣ нест ё ора сиёҳкунӣ одамша биёвем мақсад кора барем. ман намегӯям ман гуфтиё ки 100% мекунам, шояд ай мо ҳам ошибка мегзарад, мо ҳам кадагем чанд бор ошибка. хуб, трудовой договор вақте кадем дар любой ҷо фирмое ҳаста ки уведомленияшам худшон мекунанд, но бояд ҳамин одам худшам як бор дига уведомление кунад. мақсад баъза МВД дарорӣ кунад, уведомит кунад ки штоҳо дар ҳақиқат ҳамин одам ҳаст, живой ай мақсад и уведомление кард. И дар телефонаш ҳамуҷа подтверждат мешавад, нишон медиҳад ки то штоҳо дар қайд ҳаст, ҳамин на самом деле мақсад действующие. И буд масъалаи трудовой договор қатъи уведомленияшам худ мо мекунем. но баъзе одамо талаб мекунанд ки мо бояд бибинем ин мина дар ҳамин телефони мо сообщениеш биёяд, оша худ мо даъват мекунем пеши мо бозор ҳамарӯза баъди соати 1 ҳамуҷа мақсад номераи шогирд ҳаст, занг мезананд, коржонанд дар пеши. як суол ҳамин ки мисол мегӯям ман айами Тоҷикистон мерам, патент получат мекунам, бояд мо трудовой договор баъди 2 моҳ ё ки яъне ки ҳамиса шумо мекунед. уведомленияшам мекунед. хуб, бачаҳое ки ҳастанд ки мехоҳанд ки патентҳошро бидонанд дар Тоҷикистонанд, аммо мехоҳанд патентҳошро вақтш рафта истодаи моҳонаш платид, амин мамин чӣ мефаҳмам? ҳозир ҳамин савола ман худам қайд карда намедонам. бародарое ки 2 моҳ 3 моҳ мондаги патента мераванд Тоҷикистон, мехоҳанд ки ай Тоҷикистон платид кунанд, чтобы ҳамон срокаш тамом шавад, баъд бираванд Россия бо повторан патент кунанд. вақте ки шаҳрванди Тоҷикистон дар Россия кор кард, патент дошт, Тоҷикистон омад 2 моҳ 3 мондагӣ, Тоҷикистон ки омад, суме ки мегзаронад намегзара базада, ӯ уже сӯхт, фаҳмидӣ? ӯ бояд дар ҳамон давраи Москва будагиш уже период платид кунад. 5 моҳа платид мекард, меомад 2 моҳ месон мерафт сол. бале то охир шава, масалан 2 моҳ 3 моҳ мондагӣ бояд платид кунӣ, чтобы биёй ҳамин 3 моҳ ба ҳазор беси, бирай бо патент навгирӣ. ана одамо баъзе чикор карданд, мақсад ҳозир бисёри саволо, ин саволоро ман ҳамин одамо худшон фаҳмидагем, хеле шумара занг мезанам, мега ака ман ай Россия рафтам Тоҷикистон, 2 моҳ мондагӣ буд, омадам, мақсад срок бучид, омадам мара патенти нав надодам, барои чӣ мара анализ кардагӣ бошам? ман мега даже ман сумам споридагӣ ба Тоҷикистон будам, но ман сума споридам. ам мувофиқи закони Российской Федератсия ҳозир шаҳрванде ки мақсад патенташ анализировать шуд, течени 1 сол наметавона патент карда. як деюмаш инсоне ки мақсад патент кард, 9 моҳ кор кард, даже 10 моҳ кор кард, платид кард, омад Тоҷикистон, патент 2 моҳ мондагӣ буд, Тоҷикистон омад, платид накард, даже ай Тоҷикистон ам платид кунад, бирава обратно, ӯ уже дар рестра, ӯ дар уже патенташ анализировать шудагӣ.
патент аннулировали кишид, ты уже айрузи аннулировали чудагиш, муддати 1 сол наметуни. 12 мاه دیگه نمیتونم. Вале, 1 сол наметуни. Част نمیتونه دورماده برماده. Част неметуна будура бура, ну и ам бо секретой зиёд дора. Бародарое ки мақсад прошлый як 10 рӯз 15 рӯз мо реклама кардем, то что продлить мекунем патента, мо электронӣ мекунем, ҳамо хадатаи сар электронӣ мекардем, то ҳамин вақта электрониша қабул мекардам. ҳозир ҳамин иная динав и рӯз ҳам бачаҳое ки хадатаи сар кардем рафтан қабулшо накардам, гуфтанд ки бояд печат задагӣ боша, ҳамо компания айра дадател бояд дар хадатаи сар печат бизанем, баъд бигиред биёред пеши мо қабул мекунем. Но к сожалению и организация ки мо да трудовой договор мекунанд, ходатайство мекунанд, оригиналша наметиҳам, только электронӣ. Дигар вариант ҳамин ходатайство ки мо метиҳем бояд распечатка на сведной бибара дар МВД печат бизана, ана ба мебаранд қабулшон мекунанд. Шиниди? Бале, масъалаи бародарое ки депортация шидагиянд, видварени шидагиянд, запрет доранд, проверка мекунем платна, точноша мегӯем мақсад то кадом солу моҳу число, ба кадом статьё чӣ шидагиянд. бачаҳо амин акам ҳама ҳамин чизҳое ки гуфтаисте ё плат намекунанд, барои ки ёрам бо шарик доранд унҷа хизматрасонишон ҳамаш плат як чиз дигар рака қайд карданем, занг назанам, ман худам тоқаи умуман успеҳ намекунам. хат нависем ё голосу? Голос кист мақсад навбат хати иншоалло чӣ кардан мегирам. Баъд ҳозир ҳам як баҳси дигар рафтесай нашуд ҳам клиентои худам занг мезанам, мега ки шумо як ҳафта гуфтагӣ бидем, мақсад 10 рӯз шуд чида тайёр неста, аки дига ай мо завис намекунам, ягон чӣ мехӯрдан нест, мо бихӯрем дига казам, тайёр шуд метем. И документа ягон кас дар документ гаранти наметавад, то што ҳам як ҳафта шуд, гуфт як ҳафта да бубуро гуфтия. Мо як ҳафта гуфтем, расчетона мегирем, инагда шидагия 3 рӯз да буромадагия, инагда шидагия ай 10 рӯз да шидагия. Ну кадомиш бовар мо намекуна, кадомиш мақсад доверия нест, накуна. Кадомиш ба хотири Аллоҳ мақсад бовар мекуна, вақте документоша мо додод, сума дод, просто аждат куна, ответственность да гардани мо. Ҳамин айрӯзе ки сума хати документи мо да меспорад нашоти трудовой договор, дальшиш ответственность да гардани мо. Чизеша мо ҷавоб мегӯем. Мо да як рӯз тайёрш мекунем, да 10 рӯз тайёр мекунем, мақсад ки ҳамаша фаҳмода мекунем. Хуб ин мебуд мавзӯи имрӯза нашоти трудовой договор бо уведомлениш и масъалаҳои проверкаи патент, депортация и инчунин регистратсияра мекунем. Бародарое ки мақсад част намедоранд, 3 моҳа 6 моҳа бачаҳои частни фақат регистратсия мекунем. бачаҳое ки шаҳрвандӣ доранд, шаҳрвандӣ доранд, ора 3 моҳа 6 моҳа регистратсия мекунем. И бародарое ки студентам, мақсад студентора продление печат мезанем дар мигратсионишон, бо 1 соли дига метавонанд ки таҳсила давом диҳанд дар территорияи Федерация. хуб бародари азиз раҳмати худо илтимос акда охира гӯш канед, бахши ки вақти қиматро гирифтем, лайк комментара бизанед то дигаро бохабаршаванд кадмед ҳуҷҷатотон созану одамое ки ҳуҷҷаткун дорем баъзе надоранд, ина бародар рахмондаре кунам. ҳамин масъала меган ай пеш бибинем, бо як бор дига ма таъкид мекунем ки мо ай пеш намебинем ба хотири безопасности. Мо документ заниматься мекунем, мо намефурамон ки барои як мақсад встреча мо намешнасем, мо буд ҳолатое ки мақсад паставное лицо именно тоҷико бародарои химон як хеле гап зад ки гуфтам брам қати ҷурагӣ кунам, охир да мебинам мен то қати омад ҳуй худ шунидан ки бувад монанди дида хотир нашоти встреча бисёр мегӯем ки биё ма ай пеш бинам, биё ма да проблема нест, любой хати мебинам, ну аллоҳ ай боро шоҳид ай мақсад ма да проблема нест, любой зот хати встреча мекунам, ну ай ниятои шумо аллоҳ худаш бохабар. масъалаи гаранти, масъалаи кор, мақсад ин акай бо вуҷуд ҳамҷа ответсия ба гардани касе ки ягон мушкил нест. Ман муддати чанд сол шуд ҳамин бачаҳои лӯлино бошен, ҳам муслим мегӯянд, ҳамаш мешиносам. Агар ягон камбутӣ аз тарафҳои мо шид, бо далелу бо доказа, мо 100% мақсад шидагиаи мода ки регистратсия базада буромадагӣ нест, мен то қабидагиам, мақсад мо сумшона вазодат мекунем, ягон мушкил нест, ягон кор не чанд шама шоҳидам баргам баъзе ҳолатҳое мешавад ки хаи документада баъзе хай регистратсия меспора оли нобурмада берен мебра мен мехапа ай тараф ину камбутӣ шид, мо 100% сумша вазодат мекунем. Мешавад, ман намегӯям мо залатоем осмон галидагем ягон хато намекунем, мешавад хато, но мо сумша мақсад 100% вазодат мекунем. шинидем. Саломат бошед.